гулҷамол фурсати холигии худро мисли аксари сокинони тоҷикистон ба тамошои телевизион мегузаронад, аммо ӯ шабакаҳои телевизионҳои миллиро чандон ҳаваси тамошо кардан надорад. бештари вақт ба телевизионҳои хориҷии моҳворавӣ бартарӣ медиҳад. на он қадар тақанноатмандем, барои ки ҳамун чизошон бисёр чизошон ҳами пӯшида, мисоли хабарҳои криминалие ки дар Тоҷикистон рух меда, ҳамира мо ай дига шабакаҳо тамошо мекунем бисёртар. сабаби ба тамошои шабакаҳои телевизионҳои моҳворавии хориҷӣ рӯ овардани худро Гулҷаҳон вуҷуд надоштани баъзе барномаҳои мақбулаш дар телевизионҳои дохилӣ мегӯяд. аз ин рӯ баъзе коршиносон пешниҳод мекунанд ки муҳтавои барномаҳои телевизионҳои ватанӣ тавсия дода шавад. сатҳи барномасозии шабакаҳои телевизиони Тоҷикистон имрӯз воқеан ҳам тағйирот мехоҳад ва ниёз дорад ба як табаддулоти тозае дар дунёи синемо, дар дунёи телевизион ва бачаҳои бо тахайюлоту бо мафкураи тозае бояд ки дар телевизионҳо ҷалб шаванд, то ки онҳо барномаҳои қобили таваҷҷуҳи бинандаро таҳия карда тавонанд. сокинон дар баъзе кишварҳои дунё мунтазам аз истифодаи манобеи иттилоърасонии маъмулӣ, хусусан телевизион даст кашида дар ҷустуҷӯи хабар ба шабакаи интернет сар мезананд. аммо дар Тоҷикистон ин раванд бештар маврид дар миёни ҷавонон дида мешавад. ҷавонҳои ҳозира фақат хабарҳое ки махсус мисол сериалҳое ки мехоҳанд тамошо кунанд бисёр вақт аз интернет дастрас мекунанд. одамое ки мисол камтар калонсол аз мисол телевизор. наби юсуфов муҳаққиқи барномаи телевизионӣ афзоиши таваҷҷуҳи ҷавонон ба дарёфти иттилоъ аз шабакаҳои интернетро тасдиқ мекунад. бар асоси таҳқиқоти муштараки ӯ бо маркази тадқиқоти социологии зеркала, ҳоло телевизион ҳамчун манбаи иттилоъ танҳо барои одамони калонсол боқӣ мондааст. аз шабакаи интернет аксар маврид сокинони аз 18 то 35 сола истифода мекунанд. معلومات کامل را ما فعلا از روزنامه‌های جمعیتی و سیاسی و شبکه اینترنت دریافت می‌کنیم، آن هم در اکثر موارد از شبکه‌های اینترنتی، زیرا روزنامه‌ها حالا در یک هفته یک بار به نشر می‌رسند و در شرایط حاضر استفاده برنده را قانع نمی‌کند. واسطه‌های اخبار عامه اینترنتی در همین لحظه و همین مکان می‌توانند معلوماتی بیشتر و فراختر را رسانند. تلویزیون به این قادر نیست. محتوای تلویزیون های ما بیشتر تفریحی و بعداً دیگر موضوعها. дар Тоҷикистон феълан 6 шабакаи телевизиони давлатии саросарӣ фаъолият дорад. ҳамчунин шаҳри Душанбе ва вилоятҳо низ шабакаҳои телевизионии худро доранд ки ахиран ин шабакаҳо аз тариқи маҳвора низ нашр мешаванд. теъдоди телевизионҳои хусусӣ хеле кам аст ва дар доираи маҳдуд пахш мешаванд.